ҷаҳиши бесобиқаи қурби доллар дар Тоҷикистон. қурби ғайрирасмии доллар дар сарофиҳои душанбе ба 7 сомонӣ ва 40-50 дирам баробар шудааст. Бархе аз сокинони пойтахт 3 ноябр ба Радио Озодӣ гуфтаанд, ки бо вуҷуди дар як ҳафта якбора 40-50 дирам қимат шудани доллар дар баробари пули миллии сомонӣ пайдо карданаш низ мушкилтар шудааст. Як сокини пойтахт, ки аз хориҷ мол ворид мекунад, гуфт бо сомонӣ савдо карда сипас пулҳояшонро ба доллар иваз мекунанд ва ҳоло ин бебандуборӣ дар бозори арз ба кори онҳо низ халал ворид кардааст ва гуфтааст ҳар рӯз доллар қимат мешавад ва ҳар рӯз мо зарар мебинем ва болои қиматияш ёфтани доллар хеле мушкил шудааст. бисёре аз сарофон мегӯянд, ки доллар надоранд. иқтисоддонҳо коҳиши қурби сомониро беш аз ҳама натиҷаи таъсири бӯрони иқтисодӣ дар Русия медонанд, ки боиси беҳш аз ҳисоби доллар беш аз 30% коҳиш ёфтани ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон шуд. масъулони Бонки миллӣ мегӯянд, беш аз 90% ин пул бо рубли русӣ фиристода мешавад ва ба ҳисоби рубл ҳаҷми пули интиқолӣ кам нашудааст. вале азбаски дар як соли охир қурби рубл дар муқобили доллару евро тақрибан 2 маротиба поин рафт, фишори он ба қурби сомонӣ ҳам мушоҳида мешавад.